Аз зери оташ барои шумо паём медорам. Ба Аллоҳ қасам, аз зери оташ садои моро ба тамоми дунё бирасонед. Ба онҳо бигӯед, ки тифлони мо мемиранд ва занони мо мемиранд. Ба Аллоҳ қасам, ки наметарсем. Бубинед, ҳамлаҳоро пушти сари ман ҳастанд. Аллоҳ шоҳид аст, қасам мехӯрам, чун уммат моро танҳо гузоштанд, гирья мекунам. Садои моро ба тамоми ҷаҳон бирасонед. Бидонед, ки ҳамаи мо мемирем. Қасам ба Аллоҳ, ки мемирем. Аллоҳ шоҳид аст, ки ин ашки тарс нест. Қасам ба Аллоҳ, ки ин ашк ба хотири ин аст, ки уммат моро танҳо гузоштанд, уммати заиф ва мурда. Аллоҳ моро бас аст ва ӯ беҳтарин корсоз аст. Ба Аллоҳ қасам, ки шуморо намебахшем. Ба Аллоҳ қасам, ки шуморо намебахшем.